Салом алейкум дӯстон, салом алейкум бародаро. Читон гуфтанем кадоме ки мушкили документатсия дора то 12 октябра метавонен ба дили пир бе документ чӣ хели документот ҳастай нестай печати фаршивӣ дорем чӣ хеле ки мушкиле дорем документатсия ҳатман ба айнамин номеро ки дар рӯи экран мемонем акай маъруфҷона зангш бизанед иншааллоҳ аввалаш худованд мошинаҳои хуб мошинаҳои нағз ина мошинаи сонавоз бо нишон метем дар рӯи экран мошинаҳои хуб дора ака иншааллоҳ соқ саломат ба розигии худо мебаранд мебиёранд чӣ хеле ки медонен ҳар рӯз қариб одам рӯи кадеста акай маъруф ина бачаҳое ки рафтан омадан ина видеошонам оз мемонем тамошо кунем бовари комил дорам ки бародарое ки кадоме ки қати акай маъруф рафт иншааллоҳ аям канали мо занг задан то ҳозира моро раҳмат гуфтесиян мақсад пушаймон нашед кадоме қати акай маъруф рафт занг занен кадоме ки дар ҳақиқат рафтанияй номерои акай маъруф дар рӯи экран роҳи сафед барори кор документотона тенҷ кинем бародаро ки мушкилитон ба аз бин мешавад баъди 12 бо қонуно дига хаместай мақсад ба ҳамин хотир бояд документ кинем зинда бошед зинда. Салом алейкум бобоёҷи созин тинҷен саломатиётон ҷан бобоёҷи ами каналтон калона як хоҳиш доштум просто барои ғарибот тааллуқ дора кадоми трудовой договор дора ҳамода тааллуқ дора акаҷон 1 минута 2 минута видео ки илтимосай шумо ғарибо ҳама бидона кадом трудовой договор дора дар мобайни 2 моҳ агар печат назанан агар документои ӯро анрулид мекардай илтимосай шумо ман худам қати фемист худам гап задам я шиноси калонона гап задам дар ҳақиқат ами гап рост буда аз барои Аллоҳ акаҷон бобои ҳоҷӣ партоям видео кунем партоям ба худо дар ҳақиқат ғарибо ягон ча рӯзи хирсандиша наёмадаям Москва ҳама одамо бидонанд ки трудовой договоршон насӯхта документошон насӯхта ҳамора чӣ кунанд бираванд трудовой договоршон печат бизананд дар фемист ина бачаҳои граница омада ина мегирезанд машааллоҳ ина хай дина чандум чисо буд акаҷон чихе рафтен чихе омаден я комитиро ад мекардем ина ассалому алайкум бародара ҳама каса ина 3 число буд соқ саломат ина рафтем омадем ай метро Люблино шиштем соати 7 раҳакӣ кардем границаҳо ҳама 100% гӯй ягон проблема нест фоидаҳо 1.5 суткада иншааллоҳ ина ҳамҷа рафтем омадем машааллоҳ чихе граница чихе гузаштем бачаҳо чихе шумо ёрдам кардан накардан бачаҳо леги ёрдам бизур карда ягон чанд газ 3 соат соат гузаштем 3 соат машааллоҳ ҳамаш қоидаҳои ширкати акай маъруф вообще гап нест рекомендоват мекунед хуб бачаҳоро маслиҳат метиҳем ки ина биравен бе мушкилӣ перескар граница сарҳада гузашта омада машааллоҳ даволнем бачаҳо на соқ саломат рафтен омадем ҳама сал машааллоҳ